ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. равандҳои ҷаҳонишавӣ, бархурди тамаддунҳо, ташвишҳои умуми башарӣ марбут ба иқлим ва гуногунандешӣ дар сиёсати геополитикӣ аз ҷумлаи падидаҳое мебошанд, ки марбут ба ҳазорсолаи нав буда андешидани тадбирҳои муассир, хоса ташаббусу иқдомҳои шоистару баҳри саодати инсоният тақозо менамояд. дар марҳилаи кунунӣ дар олам ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ ва таъсиргузор дар танзими равандҳои сиёсии минтақа шинохта шуд. гузориш дар ин хусус. 21 январи соли равон дар Созмони Милали Муттаҳид соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба таври расмӣ оғоз гардид. пиряхҳо дар ташаккули иқлими сайёра ва бо оби тоза таъмин намудани миллиардҳо одамон нақши калидӣ доранд. вале бинобар гармшавии глобалӣ пиряхҳо зуд об мешаванд. барои ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба ин мушкилӣ Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. пиряхҳо муҳимтарин сарчашмаи оби тоза маҳсуб меёбад. дар ҷаҳон зиёда аз 275 000 пирях мавҷуд буда, онҳо майдони тақрибан 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. пиряхҳо тақрибан 70% оби тозаи ҷаҳонро маҳфуз медоранд. ҳаёти зиёда аз 2 миллиард одамон, аз ҷумла мардуми бумӣ аз обшавии яху барф вобаста аст. ин равандҳо онҳоро бо оби нӯшокӣ ва об барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ таъмин мекунанд. ҳифзи пиряхҳо барои суботи экологӣ ва иқтисодӣ муҳим аст. ҳоло дар ҷаҳон 275 000 пирях мавҷуд аст, ки онҳо майдони умумии 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. 70% оби тозаи ҷаҳон аз ҳисоби пиряхҳо сарчашма мегирад. имрӯз аз 14 000 пирях дар Тоҷикистон, ки манбаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ маҳсуб мешаванд, беш аз 1000 пирях комилан об шудааст. дар баробари ин суръати обшавии онҳо меафзояд. ёдовар мешавем, ки моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе бахшида ба ин мушкилӣ, яъне ҳифзи пиряхҳо, конфронси байналмилалӣ баргузор мешавад. корҳои ободонию созандагӣ ва кабудизоркунӣ дар маркази вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар бо маром идома дорад. азм гирифта шудааст, ки имсол дар шаҳри Бохтар ҷашни Наврӯз дар сатҳи баланди ташкилӣ таҷлил карда шавад. шарҳи бештар дар гузориши Маҳмараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. шаҳри Бохтар макони баргузории чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ, инчунин мусоид барои сайру гашт ва фароғати сокинону меҳмонон ба омади ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ. Бохтар дорои фазои ором, суҳбаткардаҳои барҳаво дар иҳотаи гулу дарахтони рӯафзо, дар маҷмӯъ дорои тамоми шароити зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони шаҳр. боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳр, ки ҳамеша гулпӯш ҳастанд, дорои шароити хуби истироҳат дар ҳама фасли сол мебошанд. инак омодагиҳо ба муносибати сазовор таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи оламафрӯз бо имкониятҳои фароғ, бо дарк ва завқи баланд. кӯчаву роҳравҳо, боғу гулгаштҳо, бо шинонидани гулҳои ороишӣ ва чароғоннамоии хиёбонҳои шаҳри Бохтар аз завқи зебоипарастии масъулин дарак медиҳад. на як боғҳо, гулгаштҳо, кӯчаву хиёбон ва инчунин биноҳои навбунёд ҳам дилрабо. дарк аз завқи баланди зебоипарастӣ, замина ва таваҷҷӯҳи хосаи шаҳрдорӣ ба корҳои ободониву созандагӣ. имрӯзҳои ба омади ҷашни Наврӯз зебогӣ дар шаҳри Бохтар хело ҳам зиёд хушрӯ ба зеб шида истодааст. мо боварӣ комил дорем, ки ҷашни Наврӯз дар шаҳри Бохтар дар як сатҳи баланд доир мегардад. боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри Бохтар аз шумули беҳтарин маконҳои истироҳативу фароғатӣ барои сокинону меҳмонони вилоят ба шумор меравад. ҳар нафаре ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии шаҳр ба сайру гашт мебарояд, аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва ҷилои илҳомбахши сабзазори он ба худ ғизои маънавӣ мегирад. бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имконият бештар истифода мебаранд.
нақша ва иқдомҳои нав ба нав баҳри ободонии кӯчаву хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳо дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бо нерӯи тоза ва азми қавӣ идома дорад. Бохтар имрӯз комилан тағйир ёфта ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи минтақа мубаддал гаштааст. нигоҳи нав, андешаи комил баҳри истиқболи ҷашнҳои дар пеш истода дар шаҳри Бохтар. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, Ахбор. дар кӯчаи хиёбонҳои шаҳри Турсунзода шинонидани гулҳои баҳорӣ оғоз гардид. сокинони шаҳр азм гирифтанд ки ҷашни Наврӯзро бо таҳкими корҳои ободонӣ ва ифтитоҳи иншооти нав истиқбол намоянд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳад. дар маҷмӯъ ин мавсим дар кӯча ва боғу гулгаштҳои шаҳри Турсунзода 100 000 гулҳои мавсимӣ шинонида мешавад. натиҷаи меҳнат дар рӯзҳои охир ба афзуншавии зебогӣ, таҷассуми Наврӯз ва болидагии рӯҳияи сокинону меҳмонони шаҳр боис шудааст. гул аз гармхона дастрас ва дар кӯчаю гулгаштҳо шинонида мешавад. дар гармхонаи муассисаи маздуи коммуналӣ зиёда аз 40 000 гулҳои мавсимӣ омода мебошад ва аллакай мо шинондани гулҳои мавсимиро оғоз намудем. 10 намуд гулҳо ба монанди салвия, чини гул, тоҷи хурус, зина ва ғайраҳо ҳастанд. танҳо соли 2025 бояд 91 иншооти гуногун дар шаҳри Турсунзода сохта ба истифода дода шавад ки аз ин 15 иншооти соҳаи маориф, 4 иншооти тандурустӣ, 2 иншооти варзишӣ, 6 корхонаи саноатӣ, таъмири 12 километр роҳ, бунёди 3 пул, сардхона ва гармхона мебошад. натиҷагирӣ аз иҷрои нақша нишон медиҳад ки соҳибкорону сокинони маҳаллӣ дар шаҳри Турсунзода дар корҳои ободонӣ ба таври намунавӣ саҳмгузорӣ мекунанд. дар шаҳри Турсунзода бахшида ба ҷашни 35-солагии Солаи Давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон наздик ба 459 адад иншооти таъйинотшон гуногун ба нақша гирифта шудааст. то ин замон 288 иншооти таъйинотшон гуногун мавриди истифода қарор гирифт. бунёди иншооти нав дар асоси нақшаи генералӣ сурат гирифта, оянда ҷиҳати ба талаботи муосири шаҳрдорӣ мутобиқ шудани Турсунзода, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва беҳшавии сатҳи зиндагии мардум мусоидат мекунад. ҳоло дар шаҳри Турсунзода 40 ширкати сохтмонӣ фаъолият дорад. дар доираи дастгирии фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар имрӯз таҳкими созандагиҳо барои фарогирии шумори зиёди шаҳрвандон дар иншооти сохташаванда бо ҷойи кор мусоидат намудааст. 60 нафар бо ҷойи кор таъмин мебошад ва ҳамин гуна то моҳи декабри соли 2025 мо сохтмонро нақша дорем ки ба итмом расонем ва дар оянда дар ошонаи якум марказҳои хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. зиёда аз 20 нафар ба ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. ин мавсим дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 30 000 ниҳоли дарахтони сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. айни замон бошад кӯчати 10 намуди гулҳои мавсимӣ, тозаю озода кардани маҳалли зист, рангу боркунӣ ва дигар корҳое ки аз хислатҳои накӯи инсонӣ ва аз суннатҳои ҷашни Наврӯз бармеояд ҷараён дорад. ҳамаи ин ободкориҳову созандагиҳо дар шабу рӯзе ки Наврӯзи байналмилалӣ ҷашн мегирад, яке аз суннатҳои ҳамин ҷашни аҷдодии мо низ ҳаст. мо хурсанд аз он ҳастем ки ба ин васила шаҳри худро ободу зебову ва боз ҳам диданитар мегардонем. бо иҷрои супориши ҳукумати кишвар ҳадафи сокинони шаҳри Турсунзода тавассути иҷрои суннатҳои ҷашни Наврӯз дастҷамона ба таҳкими корҳои ободонӣ, омодагии сатҳи баланд ба ҷашни Наврӯз ва дучанд гардонидани дастовардҳои меҳнатӣ равона карда шудааст. дар доираи таҳкими корҳои созандагӣ рӯзҳои наздик иншооти нави истеҳсолию хизматрасонӣ мавриди истифода қарор мегирад. дар 5 сол дар шаҳри Турсунзода бунёду ба истифода додани 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст. танҳо дар шабу рӯзи таҷлил аз ҷашни Наврӯз дар шаҳр 8 иншооти нав ба истифода дода мешавад ки ба таъсиси ҷойҳои навикорӣ, беҳ шудани имкониятҳои хизматрасонӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Сададдини Иброҳим, Турсунзода, Ахбор. яке аз суннатҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз ободу зебо намудани кӯчаву маҳал ва озода нигоҳ доштани хонаву дар мебошад. бо назардошти ин анъанаи нек аз ҷониби соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша, роҳҳои маҳаллаи ҳамадонӣ ва рӯдакии шаҳри Ҳисор ба масофаи умумии 1 километру 500 метр мунфарш карда шуд. гузориши Фаридуни Субҳон ва Садриддини Иброҳим.
در دایره تجلیل از جشن بین المللی نوروز و نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی کارهای آبادانی و سازندگی وسعت داده می شود. با سهم صاحبکاران خیرخواه و سخاوتپیشه از عائله حسینوف‌ها راههای داخلی محله‌های همدانی و رودکی جماعت شهرک حصار از نوسازی کرده شدند. مسافه عمومی راه منفرش شده 1 کیلومتر و 500 متر را تشکیل داده صاحبکاران این عمل را به خاطر خیر و ثواب و آبادی یک گوشه دیار پیش گرفتند. برای عملی گردانی این اقدام از جانب مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد شهر کارمندان و تکنیک‌های ضروری به کار جلب کرده شدند. با نظرداشت خوشصفت انجام دادن کارهای تعمیری اسفالت گرم استفاده برده می شود. همکنون بعد پروره از نوسازی کردن راههای این محله‌ها ساکنان می توانند از آن سالهای زیاد ثمرناک استفاده برند. چنین اقدام‌های خیرخواهانه ساکنان و صاحبکاران شهر حصار در همکاری با مقامات محلی جهت وسعت دادن کارهای سازندگی و بنیادکاری و آباد نمودن محل زیست روانه کرده شده است. ساکنان با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات سرتاسری در مملکت در پیروی به سیاست سازنده و با برای راهبر دولت همین گونه عملهای خیرخواهانه را که از عنعنه‌های نیک نیاگان به حساب می رود با صرفه مبلغ‌های سفر حج برای آبادی یک گوشه دیار خود و بهتر نمودن سطح و صفت زندگی در محل روی کار می گیرند. فریدون صبحان، صدرالدین ابراهیم، شهر حصار، اخبار. идомаи ахбор. баҳри рушди тутпарварии соли ҷорӣ бо дастгирии ҳукумати кишвар аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи палатаи тоҷик ба шаҳри ноҳияҳои кирмакпарвар зиёда аз 1 миллион ниҳоли тути навъи марҳамат дастрас гардид. дар ҳамин замина дар ноҳияи ёвон дар майдони 5 гектар боғи тут бунёд карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар ноҳияи ёвон ба соҳаи кирмакпарварӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида баҳри рушди минбаъдаи он майдони тутзорҳо зиёд карда мешавад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик бо истифода аз мавсими муносиб барои шинонидани ниҳоли тут дар ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх дар майдони 5 гектар тутбоғ бунёд карда шуд. дар маъракаи ниҳолшинонии имрӯза сокинони ҳудуди ноҳия бо як ҳисси баланди масъулият иштирок намуда барои боз ҳам беҳтару хубтар намудан ё ин ки барои боз ҳам баланд бардоштани сарсабзу хӯрамии ватани азизамон саҳми худро гузошта истоданд. тавре масъулини соҳа иброз доштанд ин ниҳолони туд махсус барои таъмини кирмак бо хӯрока пешбинӣ гардида дар давоми 3 сол аллакай аз он метавон ба таври васеъ истифода намуд. таҳлилу хулосаи коршиносон нишон медиҳад ки кирмакпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромаду афзалиятноки иқтисодӣ ба ҳисоб рафта ҷиҳати бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноатии мамлакат рушди саноати сабук истеҳсоли матоъҳои аз ҷиҳати экологӣ ба саломатӣ безарар ва таъмини ҳазорҳо нафар бо ҷойи кор нақши муассир дорад. ба ин хотир ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди минбаъдаи ин соҳа як қатор имтиёзу сабукиҳои андозиро ҷорӣ намудааст ки ба гуфтаи мутахассисон ин иқдом баҳри ҷалби бештари сокинон ба кирмакпарварӣ мусоидат карда истодааст. ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик тасмим гирифтааст ки дар майдонҳои 5 гектарии ҷудо гардида ва майдонҳои тутбоғи кӯҳнасоле ки дар шаҳру ноҳияҳои пиллапарвар мавҷуд аст ниҳоли тути серҳосил аз ҷумҳурии Ӯзбекистон нави марҳамат ворид намуда тариқи ройгон ба ин заминҳо ва ноҳияҳои пиллапарвар тақсимот намоянд. соли ҷорӣ дар ҳудуди ноҳияҳои пиллапарвар зиёда аз 1 миллион ниҳоли тути нави марҳамати серҳосил тариқи ройгон оварда тақсимот намудем. дар ноҳияҳое ки замини 5 гектара ҷудо гардиданд майдонҳои тутбоғи замонавӣ дар 5 гектар зиёда аз 30 000 ниҳолро ҷо карда ниҳолҳои тути заминӣ яъне 30 сантиметр монда баъзе хӯроки кирмакро таъмин менамоянд. мувофиқи иттилои масъулин таи солҳои охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба масъалаи шинонидани ниҳолони тут таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад, зеро яке аз омилҳои муҳими тақвияти кирмакпарварӣ таъмини хӯрокаи он ба ҳисоб меравад. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи Ёвон, ахбор. хоҷагидорони ноҳияи Фархор ба кишти пунбадона оғоз намуданд. дар қисме аз хоҷагиҳои пахтакори ноҳия кишти ин навъи зироат бо усули зери плёнка гузаронида мешавад. идомаи матлаб дар таҳияи ҳамкоронамон.
اهل زحمت نوحه فرخار در سمت پختکاری تجربه بیش داشته همسالا میدان پختزارها را وسیع می‌نمایند. سال گذشته دورنمای کشت این نوع زراعت تکنیکی در نوحه فرخار 9700 گکتار را تشکیل کرده بود و امسال باشد 9740 گکتار را تشکیل می‌دهد. خوجگیداران عزم دارند نقشه را هر چه زودتر و با صفت انجام دهند. طبق اطلاع مسئولان در نوحه فرخار 6100 خوجگی‌های خرد و بزرگ دهقانی و کооپراتیوهای 30 ساله فعالیت می‌نمایند که 72% آنها به پختکاری مشغول می‌باشند. مساعد آمدن اول فصل بهار دهقانان را دلگرم نموده است و دستجمانه به کشت و کاری بهاری وسعت می‌بخشند. در نوحه فرخار که زمین‌های کارم زیاده است، کооپراتیوهای تجارتی و خوجگی‌های دهقانی بیشتر پخته کشت و پرورش می‌کنند. خوجگی دهقانی باغ نادر در این ناحیه از خوجگی‌های کلانترین و موفق بوده همساله در قسمت زیادی زمین‌های اختیاری خوجگی مذکور پخته کشت کرده می‌شود. دهقانان این خوجگی در کشت و پرورش پخته تجربه زیاد دارند و همساله بیش از 30 سنتنری حاصل به دست می‌آورند. با مقصد زیاد کردن حجم استحصال محصولات کشاورزی و مطابق گردیدن با تغییریابی اقلیم در شهر و ناحیه‌های مملکت سال‌های اخیر کشت پنبه‌دانه با اصول زیر پلیونکا زیاد گردیده است و عالمان متخصصان ساحه از برتری استفاده این اصول در شرایط فعلی حرف می‌زنند. زحمتکشان خوجگی دهقانی باغ نادر می‌گویند استفاده تکنولوژی نوی پرورش پخته در زیر پلیونکا به خوجگی‌های پخته‌کاری مملکت از جهت مالیوی منفعت‌آور می‌باشد. این حال در خوجگی دهقانی باغ نادر قرار داریم که در اینجا معرکه کشت پنبه‌دانه با مرام ادامه دارد. خوجگیداران مقصد دارند که امسال در میدان زیاده از 40 گکتار کشت پنبه‌دانه را به راه مانند. 3 سال می‌شود در خوجگی مذکور کشت پنبه‌دانه به طور زیر پلیونکا انجام داده می‌شود و این عامل را خوجگیداران از هر جهت مفید ارزیابی می‌نمایند. دیگر خوجگیان نیز از این خوجگی تجربه آموخته امسال نیت دارند که کشت پخته را با اصول زیر پلیونکا به راه مانند. انوشا سیدعلی زاده، سعید حمیدی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. در شهر پنجکند به استقبال جشن نوروز مسابقه بین المللی اوید به گشتنگیری دایر شد که در آن ورزشگران 5 دولت اشتراک نمودند. گزارش دلیری بوزار. در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند مسابقه بین المللی اوید به گشتنگیری بخشیده به جشن جهانی نوروز برگزار گردید. در رفت تنتنه‌های رسمی افتتاح چهاربینی که با اشتراک رهبریت کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند، فدراسیون گشتین مملکت و هواداران زیادی این نمود ورزش ملی برگزار شد، ابراز گردید که محض در زمان صاحب استقلالی با چهاره‌اندیشی‌های حکومت کشور در قطار دیگر سمت و ساحه ورزش نیز رشد نموده. امروز ورزشکاران کشور در مسابقه‌های گوناگون بین المللی اشتراک نموده با هنر و ملکه خود آبرو و نفوذ کشور را بلند می‌بردارند. تاکید گردید که با تدبیراندیش‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان امروز گشتین ملی تاجیکی بین المللی گردیده حالا در 63 دولت سیاره فدراسیون‌های ملی گشتنگیری تأسیس یافته است و در کشورهای مختلف با شکوه و شهامت خاص برگزار کرده می‌شود. در مسابقه امروزه که اولین مسابقه بین المللی اوید به گشتنگیری در سال جاری میباشد، پهلوانان از 5 کشور دنیا، فدراسیون روسیه، جمهوری اسلامی ایران، ازبکستان، قرقیزستان و تاجیکستان اشتراک نمودند. بعد از پیشنهاد برنامه فرهنگی آماده نموده هنرمندان شهر پنجکند، رقابت ورزشکاران آغاز گردید. در این مسابقه که از روی 5 وزن، 4 وزن میان مردان و 1 وزن بانوان اشتراک نمودند، قوه آزمایی‌ها با جد و جهد و احساس بلند و شوق بی اندازه صورت گرفتند که این از آمادگی همه‌جانبه ورزشکاران به موسم این ساله گشتنگیری درک می‌داد. هر یک ورزشکار کوشش می‌نمود که با نشان دادن هنر و ملکه برتری خود را به حریفان نشان داده سزاوار عنوان قهرمانی گردد و به این وسیله نشان دهد که به موسم امساله گشتین بین المللی آماده می باشد. همین گونه در مسابقه بین المللی اوید به گشتنگیری که در شهر پنجکند زیاده از 7 ساعت دوام نمود، غالبان و جایزه‌داران معین گردیدند. از جانب هیئت تدارکات مسابقه در وضعیت تنتنایی به غالبان در برابر مدال‌های طلا و نقره و برنجی، جایزه‌های پولی برای جای سوم 2500 سومانی، جای دوم 5000 سومانی و به قهرمانان مسابقه 10000 سومانی مکافات پولی تقدیم کرده شد.
аввал аз як давр озод будам ва дуюм давр ҳарифи ман аз давлати ӯзбекистон буд. Ман онро тавонистам ба ду паҳлӯ мағлуб намудам ва сеюмин ҳарифи ман ин боқиёв Абубакр мебошад. хеле яке аз варзишгарони бо таҷриба мебошад. Ман онро тавонистам бо бартари бадан мағлуб намудам ва чӣ гуна дидед ҳарифи финалии ман Наврӯз Каримзод ба ҳамагон маълум буд ки яке аз ҳарифи пурқувваттарини ман ба ҳисоб мерафт. Ман онро тавонистам дар дақиқаҳои охирон бо бартари бадани ахир ғолибиятро ба даст овардам. ҳамчунин бо баргузории як чорабини махсус шахсоне ки дар баргузории ин чорабинӣ саҳм гузоштанд, мураббиёну доварони мусобиқа ва тамоми паҳлавонони иштирок намуда бо тӯҳфаҳои омоданамудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қадрдонӣ гардиданд. Далери Бозор, Зархуни Неъматулло, шаҳри Панҷакент, Ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. бароятон рӯзи хушу бо барорро таманно дорем. саломат бошед.